набошад мо саволҳои худро ба ин гулдухтарон пешниҳод мекунем ва кадоме аз ин гулдухтарон ҷавобҳои дурусте диҳанд мо онро ба даври дуюм мегузаронем. шурӯъ мекунем. зебодухтари таҳти рақами як. духтарам, номи шумо чист? номи ман Гулсумбиҷон. Гулсумбиҷон, касби дӯстдоштаи шумо чист? чӣ хеле ки маълумай, касби дӯстдоштаам бо телефон гап задан, бисёр мехоҳам гап занам ва звачка газидам. духтарам, оё шумо ошиқ шудаед? ай, нея, худо нишоната. сари 3 фарзандам қасам ки ягон бошам. дурӯғай. хоб, суруди дӯстдоштаи шумо. суруди дӯстдоштаи ман? сатарошоними метарошоними. қасам. овози ман канда? нея. марҳамат, ба ҷои худ гузаред. ман шидам? баъдони гап мезад. зебодухтари таҳти рақами 2. ман. духтарам, номи шумо? номи маро мегӯй? бале бале. номи ман Чинигул. Чинигулҷон, шумо дар асл чиро дӯст медоред? ман дар асл шавҳар карданӣ мехоҳам, ман як шавҳар мехоҳам. ман мехоҳам як шавҳаре бигирем ки наму шаҳр дар общитои баланди 3 этажае ку дар ҳамун ҷа хона дошта бошад, дар хонаш гову мол дошта бошад. ана оё шумо ошиқ шудаед? ман охи ҳамин ҳозира духтаро ҳамаашон ошиқ мешаванд, ҳамин комиш мега ошиқ нашава шастиё мекунад. ҳамааш ошиқ шудагӣ, ман худам ба 10 нафар ошиқ шудагӣ. не ташкидатум кас нами як тайгаш ба як оби қайтарма ба як чипси фучи истодагӣ ози амиҷодай ба филм изока ҷогана шаҷуна камие оли мебинма баъд. шуғли дӯстдоштаи шумо? шуғли дӯстдоштаи дадасона лақӣ ва як шуғли дӯстдоштаи дигарам ба зебогӣ кардан машғул шудан. агар шумо хоҳед ман ба шумо нишонем сумкада пул чи дар кор бия набинед. марҳамат, ба ҷои худ гузаред. оҳо зебодухтари таҳти рақами 3. марҳамат, номатон? номи мара мегӯй? бале бале. номи ма гулдар таваққи нақара хуросонбегимҷон. нуқрахросонбегимҷон, ширинии дӯстдоштаи шумо? ширинии дӯстдоштаи ман қандову шакарову шоколод малмалод ва як шоколодҳои да ака шарифхона ку срокошон гузаштаги зарар дорад вич спил мешавад. духтарам, шумо зебоиро дар чӣ мебинед? ман зебоиро аслан дар харсоварӣ мебинам. гову молкунӣ. ана суруди дӯстдоштаи шумо чияй? мумкин каме замзама кунам? бале бале. балолазоре хармда бозоре нархш 3000 дар фасли баҳор басар. марҳамат, ба ҷои худ гузаред. иқа саволои кам мара нафори. олибо. ана зебодухтари таҳти рақами 4. чиай? зебодухтари таҳти рақами 4. номатон чиай? номи мара мегӯй? номатон? нозанин. бисёр номи хуб. нозанинҷон, шумо ба кадом намуд шахсиятҳо мехоҳед дар оянда ба шавҳар бароед? мара мегӯй? бале бале. як шахсия бошад пулдор бошад, мада фарқш нест. ӯ калан, гунгай, бепой, хеле бошад, мада фарқш нест. пулдор бошад, лекин як хонаи 5 этажа дошта бошад дар шаҳр. ман барам дар 5 этаж дар дориш зиндагӣ кунам. як хараки шрӯра биёрава, қати 4 тамир бо 7 индук. дигар ҳичи намехоҳам. хӯроки дӯстдоштаи шумо? ай ман бурвоқа шӯрбо, равич. марҳамат, ба ҷои худ гузаред. мана шӯр чӣ кор мекунем? ман мегӯям. албо, бубахшед, ман натавонистам ки ҳарчо инҳоро интихоб кунам ва бо ёрии мухлисон инҳоро мо интихоб мекунем. ҳоло мо зебодухтаронро ба даври дуюм бо ёрии мухлисон интихоб мекунем. зебодухтари таҳти рақами 1. мухлисон, даст бардоред.
خیر 500 نفر زیبا دختری تحت رقم 2 دست بردارید 450 نفر زیبا دختری تحت رقم 3 کو دست بردارید 800 نفر ای خونت بسوزم زیبا دختر تحت رقم 4 200 نفر خیلی حالا باشد ما این دو تا را یکی با 700 و یکی با 500 بود با دوری دویم گذرانده ایم من رو نمیگذرانی خیلی چکار کنید دختر خیلی شو بکشم نه نمیشه خیلی بیا کچه خواه خیلی سیاه جوگی کچه همیشه خیر ما با این هر دو اینها در دوری دویم وام میخوریم در نوروزی آینده